дар асоси фармону амрҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳайати роҳбарикунандаи маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, институтҳои тадқиқотии академияи илмҳо, муовинони фармондеҳи қӯшинҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон ва як қатор вазорату идораҳо тағйироти кадрӣ сурат гирифт. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки ба вазифаҳои роҳбарикунандаи сохторҳои мазкур таъин гардиданд барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. суҳбати муфассалу фарогири тамоми ҷанбаҳои фаъолияти роҳбарони вазорату идораҳои марбута аз таҳлилу баррасӣ ва масъалагузориҳои ҷиддӣ ки дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон натиҷагирӣ шуд сурат гирифт. сардори давлат дар идомаи суҳбат таъкид намуданд ки муносибат ба кор дар фаъолияти ҳар як роҳбар бояд аз нигоҳи равандҳои ҷаҳонишавӣ ва дидгоҳи замонавӣ сурат гирифта ташаббуси навоварӣ ва завқи баланди зебопарастӣ ва нигоҳи тоза дар ҳалли мушкилоту монеаҳои сунъӣ вазифаи асосии ҳар як фарди ватандӯст бошад. ҳамин тавр бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Машраб Ибодулло Раҳмон бо сабаби ба нафақа баромаданаш аз вазифаи муовини якуми вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, Насриддин Исматулло бо сабаби ба вазифаи дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон, Шоҳиён Абдусаттор бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи сардори донишкадаи олии сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон, Салим Носирҷон Юсуфзода бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи ректори донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, Қодирзода Диловар Баҳриддин бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи ректори донишгоҳи соҳибкорӣ ва хизмат, Наврӯзшоев Довудшоҳ бо сабаби ба нафақа баромаданаш аз вазифаи директори институти биологияи Помир ба номи Юсуфбекови академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон, Муҳиддинов Зайниддин Қамарович бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи директори институти химияи ба номи Никитини академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон, Раҳматуллозода Сахидод Раҳматулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи директори институти забон ва адабиёти ба номи Рудакии академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон, Акрамӣ Зикриё Иномзод бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи директори институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон, Мирзораҳимов Акобир Каримович бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи директори институти ботаника, физиология ва генетикаи растании академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон озод гардида, ваколати директори институти илмҳои гуманитарии академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон Юсуфбеков Шодихон Парвонаевич бо сабаби ба вафоташ қатъ гардида ҳисобида шуд. бо амрҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон Сайфуллои Сафар Садлозода бо сабаби ба нафақа баромаданаш аз вазифаи муовини якуми директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва Муминона Фарида Маҳмудовна аз вазифаи муовини директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод гардиданд.